Қурбонбӣ Тӯфонова дар 6 соли пеш бо ду духтари 12 ва 15 сола аз шавҳар ҷудо шуд. ин зани 46-солаи сокини Душанбе он замон ба хонаи падар рафт, ки дар он манзил сабти ном шуда буд. Неки додарам ба гардан нагирифтан, ҳама хеле зора кардамшон ки ақалан я пари хонатон мунаҷотетон хин хай ҳаям қабул накардан. Қурбонбӣ барои дарёфти ҳаққи худ чун сокини манзили падарӣ ба идораи сабти ном муроҷиат кард, аммо бо вай гуфтанд дар қайди ин манзил дигар нест. Рафтам гуфтам ки охир чихе ман набудам, шумо чихе коригирӣ ҳо беҷоисти ман шумо чихе ман қайд бироварем меки худ додарат хона баромуш кард қитиям занаш омад гуфта ин биро қайд иҷа. Қурбонбӣ аз як гӯшаи манзил ва мероси падарӣ низ бенасиб ва бо ду духтар дар кӯча саргардон монд. бо 100 зораву тавалло дар манзили кӯчаки бародари шавҳараш муваққатан иҷоранишин шуд. ӯ ки маризии шадиди ҷигар, талха ва гурда дорад, барои рӯзгузаронӣ ҳатто рӯзҳои намози ҷумъа назди масоҷид талбандагӣ мекунад. маҳрум шудани Қурбонбӣ аз мероси падарӣ дар ҳолест ки қонунгузориҳои Тоҷикистон сарфи назар аз ҷинс тақсими меросро миёни фарзандон баробар муайян кардааст. ба ду нав тақсим мешавад, ҳам ба намуди васиятнома, ҳам ба тариқи мерос қабул мегардад. меросхони навбати аввал ин фарзандон мебошад, яъне ки фарзандон, ҳамсар, падару модар. байни онҳо мерос ба ҳиссаҳои баробар тақсим мешавад, новобаста аз он ки ҷинсияти ин мард аст ё ки зан, ё ки мард бештар ҳуқуқ дорад ба мерос ё ки зан, ин ба ҳиссаҳои баробар байни фарзандон тақсим мешавад. Аллоҳу акбар. қонун ва суннатҳои ислом низ тақсими мерос миёни аъзои хонавода, хусусан фарзандонро мушаххас кардааст. агар рафту инсон тарика накард, тақсим накард, аз дунё чашм пӯшид, ҳар он чизе ки мансуб ба шахсияти ҳамин инсон аст байни ворисон тақсим мешавад. фарз кардем ки агар фарзанд дошта бошад, ҳаштяки молу ҳамсари ӯ мегирад ва духтарҳо ва писарҳо бошад, агар як писар ҳаққи ду духтарро мегирад, яъне ду духтар дар гирифтани ҳақ баробари як писар ҳастанд. сабаби бартарии писар дар дарёфти мерос нисбат ба духтарҳо аз нигоҳи ислом дар он маънӣ дод мешавад ки масъулияти хароҷоти зиндагӣ ба дӯши писар аст. аммо ҷомеашиносон бартарии писар нисбат ба духтар дар дарёфти меросро марбут ба фарҳанги падарсолорӣ дар ҷомеаҳои назири Тоҷикистон медонанд. пеш аз ҳамаи хоси ҷомеаҳои ба истилоҳ патримониалӣ аст, ки дар оҷа моликият тавассути ҷинси мард интиқол дода мешавад ва дар ин гуна ҷомеаҳо як хосияте ҳаст ки агар билфарзе моликияти моддӣ иқтисодӣ ба ғайри мард интиқол дода шавад, вай ҳатман бегона мешавад. хуб ҳадди ақал ҳамин гуна фаҳмиш дар фарҳанги мо вуҷуд дорад. маҳз чунин фарҳанг дар ҷомеаи Тоҷикистон боиси нобаробарии ҷинсӣ дар хонаводаҳо шудааст. таҳлилгарон як сабаби аслии хушунат дар хонаводаҳо ва ҳатто мавориди ихтилофи фарзандон ва худкуширо маҳз ба ҳамин фаҳмишу фарҳанг ва ноогоҳӣ аз қонунҳо марбут медонанд. қаҳрамони мо Қурбонбӣ Тӯфонова низ тибқи қонун ҳаққи даъвои мероси манзили падариро дорад, аммо ба хотири он ки дар манзили падар 3 бародар бо фарзандон зиндагӣ дорад, сахтиҳои зиндагиро ба дӯш гирифтаву аммо аз даъво бо бародарон худдорӣ мекунад.